дар чанд рӯзи гузашта мо дар бораи издиҳоми муҳоҷирон дар назди сафорати Тоҷикистон дар Москав гузориш дода будем. Бо вуҷуди он ки сафорат аз хатти муваққатӣ мустақиман барои хатгирии мусофирон барои бозгашт бо парвозҳои чартерӣ эълон дод, аммо навбатпоии муҳоҷирон дар назди бино на танҳо хотима наёфт, бар илова нуқтаҳои нави таҷаммуи онҳо пайдо шудааст. ҳамкорам Абдулло Ашуров ин мавзӯъро пайгирӣ дошт ва ҳоло бо мо дар студия аст. Абдулло, салом ва нахуст бигӯ ба ҷуз аз сафорат боз дар кадом минтақаҳо муҳоҷирон барои баргаштан ба Тоҷикистон ҷамъ омаданд? Салом Шаҳло, ба ҷуз аз бинои сафорат дар Москав дар дигар нуқоти Русия аз ҷумла гузаргоҳҳои сарҳадии Русия бо Қазоқистон ҷамъшавии муҳоҷирон ба назар мерасад. Аз ҷумла дар наздикии гузаргоҳи Маштаково сарҳади вилояти Оренбурги Русия ва Қазоқистон дар як порча наворе ки корбарон ба радиои озодӣ аз Маштаково фиристоданд дида мешавад. Дар наздики ин гузаргоҳ шумораи бузурги муҳоҷирон ҷамъ шуда хайма заданд. Мешавад гуфт як деҳаи иборат аз хаймаҳо ба вуҷуд омадааст. ҳамагӣ мунтазири боз шудани марз ҳастанд. айни чунин ҳолат дар марзи Қазоқистон ва Ӯзбекистон дар гузаргоҳи Жибек-Жоли ба назар мерасад. бо вуҷуди оне ки сафорати Тоҷикистон дар Қазоқистон бо ёрии Созмони ҷаҳонии муҳоҷират садҳо муҳоҷирро аз ин гузаргоҳ ба Тоҷикистон овард, мавҷи мусофирон кам намешавад ва боз навбатпоии муҳоҷирон дар он ҷо ба вуҷуд омадааст. ин дар ҳолест ки Ӯзбекистон сар аз чоршанбе 8 июл дубора реҷаи карантин ҷорӣ кард ва убуру мурур тавассути хоки ин кишвар манъ карда шудааст. Хуб Абдулло, тавре дар боло таъкид кардем, сафорати Тоҷикистон дар Русия гуфт ба қайдгирии мустақими муҳоҷиронро муваққатан қатъ намуд, чун парвозҳои чартерӣ барои ҳама кофӣ нестанд. Расонаҳо аз ҷумла мо ҳар рӯз бо такрор мегӯем ки сарҳадҳо бастанд, аз сафар худдорӣ варзед, аммо чаро ин ҳарфҳо нодида гирифта мешаванд ва муҳоҷирон огоҳона худро зери азоб мегузоранд? воқеан ҳам Шаҳло, тавре мушоҳида мешавад бисёре аз муҳоҷирон нахуст ин ки имейл фиристода наметавонанд. бинобар ин ба назди бинои сафорат ва консулгариҳо мераванд то худро дар рӯйхат гузоронанд. албатта як қисмати аз онҳо барои бозгашт ба Тоҷикистон сабаби таъҷилие доранд, аммо тавре ҳомиёни ҳуқуқи муҳоҷирон дар Москав мегӯянд қисмеро бекориву бепулӣ ки пандемии коронавирус ба вуҷуд овард аз Русия дилсард кардааст ва мехоҳанд бозгарданд. сабабҳои асосӣ ин набудани ҷои кор ҳаст ва дигар сабаб ин набудани ҳуҷҷатҳои лозима барои кор аст. маҳз аз ин лиҳоз онҳо ҳарчи мехоҳанд зудтар ба ватан баргарданд. мо хуб дарк кардем, мо хуб дидем дар наворҳо ки касон ба ватан баргаштанд ва ман фикр намекунам ки онҳо он қадар ниёз доштанд ба бозгашт ба ватан. ва ба ҳамагон ба муҳоҷирон тавсия медиҳам ки то аз бозгашт ба ватан худдорӣ кунанд, зеро ин амнияти кишвари мост, ин амни наздикони мост. бинобар ҷадвали нашркардаи вазорати корҳои хориҷияи Тоҷикистон то поёни моҳи июл 10 парвози чартерии дигар умдатан ба шаҳри Москав, Санкт-Петербург ва як парвози ба Екатеринбург, Новосибирск ва Краснодар анҷом мешавад. Росавиатсия, идораи нақлиёти ҳавоии Русия, бо ирсоли як барқия ба фурудгоҳҳои Русия хабар додааст ки то поёни моҳи июл парвозҳои байналмилалӣ аз қаламравии Русия манъ аст. дар Русия ба гуфтаи мақомоти ин кишвар беш аз 1 миллион ва ба иттилои мақомоти тоҷик беш аз 500 000 муҳоҷири кори тоҷик кору зиндагӣ мекунанд. Ташаккур Абдулло барои суҳбат. Зимнан талоши бозгашти муҳоҷирон ба ватан дар шароитест ки маълум нест онҳо дар Тоҷикистон рӯзгорашонро чӣ гуна пеш хоҳанд бурд ва кафолате ҳам вуҷуд надорад ки баъди чанд вақт хоҳиши баргаштан ба Русияро намекунанд.